Долгожданная новость. Теперь в приложении DC Next доступны денежные переводы в Европу по номеру Евро-IBAN. Наҷум, ман дӯст сумочкадан чанд пул бошад, бурор, ман бе набошад, мекушам, дастаманда кор дамай. Гӯш кунед, ако. Тез, тез, пул гуфтам, ман дафтар гуфтагим не. Ҳозир истед, ябо. Тез, тез бош. Номатон зе, ако? Нома чо мекунӣ? Ман дуз, ман нома намегӯм. Ина дидосидми? Ин чизе? Ин ман одамое ки ман қарздор ваҳова. Ана бисёр ман шумо мешед. Номтон зе? Абдуғаффор. Чанд пул? 100 сӯмми, 200 сӯм ақаллан. 150 сомон. Ини манам не, шумоам не. Айчи? Мана шуморо нависта. Э, хелакаш нест. Ин ҳафта рӯзи якшанбе бом ҳаминҷа мебиём, ҳаминҷа пула биёред, фаҳмдидми? Э, ако, шароит ба нигоҳ мекунем. Де чӣ хел хелакаш нест? Метан гуфтам, метиам гуфтам. Чӣ хел рӯз имрӯз? Ё одамо ин калита корт будагишба бовар накардост мя? Ягон чизи он ту бориктар ёфтан накор. Гӯш кунед. Инаве, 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 чӣ видео партаст? Одамо ҷинния чӣ хоҳад мепартод? Гӯш кунед. Маната дута новости май. Якта наз, якта ганда. Майлаш, майлаш. Кадомиша гӯ? Яка. Фарқаш не, гуфтаангер барби ҳарчи мегӯӣ ку. Дадом ки бува мана хешамо шӯва додост. Шӯва додосиям? Навигари гандаш чӣ буд? Ошно? Зе бо зиқту уфтуф кароси, тинҷими? Якта проблема май. Гап зан, любой проблема ҳал мекунем, гап зан. Якта телефон ки ҳал мекунем, гап зан. Занам касал шудек, ошно. Е, тинҷими? Чӣ хел касал? Тобаш нашудми якбора, чо кард? Гап зан охи. Невроз шудагӣ. Невроз? Се ханда мекунӣ? Невроз касали серьёзный. Ҳамина ту проблема гуфтосими? А, невроз шуда мондагӣ вай. Е, ту а невроз оли чӣ ки мурдагиш не, фаҳмидими? Оли вай 80, 100 сол умр мебинад. А майлаш, вай 80, 100 сол умр мебинаду. А ман чӣ? Вай ки зиндагӣ мекардаги, ман ку? Ман чон кунам? Тоғри не ки, ошно, гапат. Вай невроз 80, 100 соли, ту 40 ба намерасӣ. Ҳакм гапа муддашин кутсиам де. Ту ошно бо дутта бошад, душманам дар кор, нефаҳмидими? Ҳа, ҳақиқат хеле талх мешавад де. Алло. Алло, ассалом, назми шумо дурустми? Ҳа, дия, нағзми, ту дурустми? А, манам наз. Куҷонда шумо? Ман хонанда, хоб рафтиям. Тинҷими, ту куҷо ба? Ман боғанда гаштиям, худам семечки супер хӯрда. Нағз ку. Ту намебироед ки чарх занем, моям парочка ку я? Э, ҳавое бин, чӣ хел гарм, ози даққи гарми ҳаво, чӣ хел чарх мезанӣ гарманда охи, дия? Ман худай салқин ба хоб рафтиям, кондитсионер ба. Майлаш, набошад, салқинтар шавад, сони мебироем набошад. Ичими? Ҳа, майлаш набошад, кай ба набошад телефон кунам? Да кай ба салқин мешавад? Ҳамин ноябра охирош, декабра сарош ба ку телефон кун, ҳаво как раз салқинча мешавад, сони бемалол чархзан мебироем, дия. Дадош, хезит, ман зиқ шудосям, ягон ҷо чархздан биравем. Чӯрита қилам магазин ба ҳам ту бироем, дадош. Равем, чағ занем, мебием обратно. Ақала ҳамту дурни хонаву чағ занем, зих шудам а якта ҷова шитана. Ман фаҳмидам. Шумо мана нағз намебинед, шумо мана ганда мебинед. Ҳа, майлаш, занак, як чой дам ки биё. Ҳа, қала ужин ба ягон сӯрим, обход биё. Ҳеҷ набошад.